салом мефиристам ба бинандаи азизи радиои озодӣ аз ҷумҳурии чех, аз дафтари марказии радиои озодӣ дар шаҳри Прага, аз Прагаи сард ки дар ин ҷо ҳоло ҳамагӣ 1 дараҷа гарм аст ва тақрибан ҳама берун ях баста аст ва ҳоло дар шаҳри Прага соат расо 7 аст дар душанбеи офтобӣ ки ҳарорати ҳаво ҳоло 22 дараҷа асту дар ҷараёни рӯз 26 дараҷа мешавад. соат 10 бо вақти маҳаллист ва ман чанд хабареро дар даст дорам ки мехоҳам бо шумо дар миён бигузорам. бинандаи азиз ва ҳамагӣ дар чанд дақиқаи дигар дар хидмати шумо хоҳам буд ва боварӣ дорам ки чун рӯзҳои пеш моро дар ин чанд дақиқа бо ҳушу гӯшу том хоҳед шунид. хуб, шурӯъ мекунам аз хабарҳои Тоҷикистон. Достонии кулли ин кишвар таҳқиқи парвандаи Ҳусейн Абдусамадов, нафари муттаҳам дар ташкили ҳамла ба сайёҳони хориҷиро анҷом додааст. парвандаи Абдусамадовро аз рӯи 2 моддаи кодекси ҷиноӣ, терроризм ва одамкушӣ таҳқиқ карданд. қонуни ҷиноии Тоҷикистон барои ин амол аз 23 соли зиндон то ҳабси 1 умриро пешбинӣ мекунад. Достонии кул инчунин парвандаи 9 нафари дигарро таҳқиқ кардааст ки дар ҳамла ба сайёҳон ба наве иштирок доштанд ё аз он хабардор буданд. ҳафтаи гузашта Юсуф Раҳмон, Достонии кулли Тоҷикистон, дар нишасти прокурорҳои кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони ҳамкориҳои Шанхай дар Душанбе гуфта буд, дар робита ба ҳамлаи маргбори 29 июл 17 нафар дастгир шудааст. аз миёни онҳо 5 нафари ҳамлавар ба сайёҳони хориҷӣ дар ҳудуди ноҳияи Данғара танҳо Ҳусейн Абдусамадов зинда боздошт шудааст. боқимондаҳо дар ҷараёни амалиёти боздошт ба гуфтаи мақомот безарар карда шуданд. ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар минтақаи себистони ноҳияи Данғара рӯзи 29 июли имсол рух дод. дар ин ҳодиса 4 шаҳрванди Амрико ва Ҳолланд ва Швейтсария кушта шуда, 3 нафари дигар маҷрӯҳ гардиданд. ва як хабари дигар ки шумо бинандаи азиз дирӯз дар ин робита ба мо суол дода будед дар бораи муҳокимаи парвандаи Бобоҷон Ширинзода аст. бояд бигӯям ки дар додгоҳи шаҳри Душанбе муҳокимаи ин нафар ҷараён дорад. ӯ дар қатли бераҳмонаи ҳамсари собиқаш Моҳира Ятимова муттаҳам аст. пайвандони Моҳира мегӯянд Ширинзода зимни мурофиа қисман худро гунаҳгор эътироф кардааст. ҳоло додрас асосан шоҳидони ин ҳодисаро бозпурсӣ дорад. куштори Моҳира Ятимова 6 июни имсол рух дод. ӯ бо бераҳмии махсус ва бо зарби 13 корд ба қатл расида буд. баҳси ҳамсарони собиқ бар сари фарзандони ноболиғашон буд, чун Ширинзода ба Ятимова иҷозати дидани 2 писари ноболиғашро намедод. таҳқиқи парвандаи Бобоҷон Ширинзодаро бо иттиҳоми куштори ҳамсари собиқаш достонии шаҳри Душанбе дар охирҳои моҳи август ба поён расонд ва ба додгоҳи пойтахт фиристод. парванда аз рӯи моддаи 104 қисми 2 яъне куштори бераҳмона таҳқиқ шуд. тафтиши пеш аз судӣ ҳолати равонии Ширинзодаро солим нишон додааст ва дар сурати собит шудани иттиҳоми Бобоҷон Ширинзода ӯро аз 15 то 25 соли зиндон таҳдид мекунад. ҳукме ки ӯро барои солиёни зиёд аз дидори фарзандонаш маҳрум хоҳад кард. рӯ меорам ба хабарҳои ҷаҳонӣ. амрико иттиҳоди аврупоро ба хотири таҳияи барномаи кӯмак ба Ирон танқид карда афзудааст ки ба ин восита як алтернативаи пардохти пул ба таҳрими амрико сохта мешавад. рӯзи 25 сентябр дар Нью-Йорк котиби давлатии амрико Майк Помпео гуфт хеле нороҳат аст, зеро як рӯз пеш дар бораи арзёбии чунин барнома дар мулоқоти баландпояи дипломатҳои аврупоӣ ва эронӣ огаҳӣ ёфтааст. ӯ гуфт ки ин як иқдоми зараровар ба назму суботи минтақа мебошад. амрико аз созиши ҳастаии кишварҳои абарқудрат бо Эрон берун шуда таҳрими ҷумҳурии исломиро барқарор кардааст. аммо иттиҳоди Аврупо, Фаронса, Олмон, Британия, Русия ва Чин бо Эрон ҳамкориро идома дода сай доранд созиши ҳастаӣ бо Эронро иҷро кунанд. бар пояи он Теҳрон ба баъзе имтиёзот дар тиҷорат дастрасӣ пайдо кардааст. ҳомиёни ҳуқуқи хабарнигорон ва иттифоқи касабаи рӯзноманигорони покистонӣ ҳукми ҳабси хабарнигорон нашрияи англизабонони Давнро танқид карданд. ин ҳукм баъди интиқод аз низомиён дар як мусоҳибаи ин нашрия содир шудааст. ба қавли онҳо додгоҳи олии Лоҳур ҳукми ҳабси хабарнигор Сирил Алмейдаро 24 сентябр баровардааст. додгоҳ мехоҳад ки ин хабарнигор 8 октябр аз ноҳи муҳокимаи парвандаи собиқ сарвазири ин кишвар Навоз Шариф шаҳодат бидиҳад. Шариф бо иттиҳоми хиёнат мувоҷеҳ аст, зеро ба гуфти додситонҳо Моҳиммай дар як мусоҳибааш гуфтааст ки эҳтимол дар ҳамлаи маргбор ба шаҳри Мумбаи Ҳиндустон дар соли 2008 низомиёни қудратманди Покистон ҳам саҳм доранд. ҳомиёни хабарнигорон мегӯянд Алмейда вазифаашро иҷро кардааст. ӯ дар суҳбат маълумоти муҳим пайдо карда онро ба хонандагонаш расондааст. хуб
خب برمیگردم به تاجیکستان که در اونجا تا 1 январи соли 2019 хатнаи кӯдакон дар шароити хона ва аз сӯи устуҳои касбӣ комилан манъ карда мешавад. дар ин бора Шералӣ Раҳматуллоев, як масъули вазорати тандурустии Тоҷикистон, зимни суҳбат бо хабаргузории давлатии Ховар зикр кардааст. ин мақомдор гуфтааст, бо ин иқдом мехоҳанд аз бемориҳои сироятӣ ҷилавгирӣ кунанд. ба ҷои ин волидайн имконият доранд амалиёти хатнаи фарзандонашонро дар шароити бемористон ва ройгон анҷом бидиҳанд. ҳанӯз соли гузашта дар Тоҷикистон ба қонуни танзими расму оин ва ҷашну маросимҳо тағйирот ворид карда шуд ки тибқи он бояд навзодон бо ризояти волидайн то 20 рӯзагӣ дар бемористон ва бепул хатна карда шаванд. ин масъули вазорат мегӯяд тибқи ин талабот ва новобаста ба сину сол дар 7 моҳи имсол дар бемористонҳо 33144 кӯдакро бепул хатна карданд. аммо Шералӣ Раҳматуллоев афзудааст, то ба ҳол низ волидайн ин амалиётро дар хона ва бо ҷалби устуҳои касбӣ анҷом медиҳанд ки метавонад паёмадҳои ногувор дошта бошад. аз ин хотир бо дастури президенти Тоҷикистон ки 1 сентябри имсол дар мулоқот бо кормандони тиб садо додааст, аз 1 январи соли 2019 хатнаи кӯдакон дар хона комилан манъ карда мешавад. хатна дар миёни мардуми мусулмони Тоҷикистон як амри ҳатмӣ мебошад. тибқи қоидаи дини ислом ки аксари аҳолии кишвар пайрави он ҳастанд, то имрӯз писарҳои то 7 сола бо харҷи зиёд ва ташкили маъракаи пурдабдаба хатна карда мешуданд. аз фардо, яъне сар аз 27 сентябр, корҳои таъмиру навсозии роҳи яке аз хиёбонҳои асосии шаҳри Душанбе оғоз мешавад. ин қитъаи роҳи хиёбони Исмоили Сомонист ки то дарвозаҳои ғарбии пойтахт дарозӣ дорад. мақомоти шаҳрдорӣ мегӯянд ҳаракати мошинҳо тариқи ин қитъа пурра манъ намешавад, балки маҳдуд мегардад. дар марҳилаи аввал қисмати чапи роҳ таъмиру навсозӣ мешавад ва равои дуҷонибаи воситаҳои нақлиёт аз тарафи рости роҳ иҷозат хоҳад буд. пас аз таъмири тарафи чапи роҳ самти рости он баста мешавад. қитъаи хиёбони Исмоили Сомонӣ дар масофаи 4,6 километр аз маҳаллаи Қарияи Боло то дарвозаҳои ғарбӣ пурра навсозӣ гашта, паҳнои роҳ то 68 метр расонида хоҳад шуд. тибқи нақша роҳ ба дарвозаҳои ғарбии пойтахт аз 8 хат иборат хоҳад буд. дар баробари ин бунёди 4 хати иловагии ҳаракат барои нақлиёти ҷамъиятӣ дар назар аст ки минбаъд равои бемамонияти ҳама гуна навои нақлиётро дар ин самт таъмин ва аз тамбашавии нақлиёт ҷилавгирӣ хоҳад кард. зимнан ин тарх харҷи беш аз 92 миллион долларро дар назар дорад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти мардӣ хабар медиҳанд ки даҳо ҳазор долларро бо роҳи фиреб аз худ кардааст. худи ҳодиса 9 соли пеш ба амал омадааст ва ба навиштаи вебсайти ин вазорат сокини 53-солаи Нояб Бобоҷон Ғафуровро барои қаллобӣ дастгир карданд. ӯ аз як сокини 49-солаи шаҳри Хуҷанд соли 2009 бо баҳонаи соҳибкорӣ 67500 долларро гирифта токунун барнагардондааст. бо гузашти ин ҳама сол ҷабрида тасмим мегирад ки ба мақомоти интизомӣ муроҷиат кунад ва тафтиши ҳодиса феълан идома дорад. дар ҳамин ҳол оҷонсии мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон аз фасоди густурда дар вазорати тандурустии кишвар интиқод кардааст. масъулини оҷонсӣ дар як ҷаласа гуфтанд ки қабули одамони тасодуфӣ ба идораҳои тандурустӣ сабаби афзоиши фасод дар ин бахш шудааст. дар радабандии имсола вазорати тандурустӣ ниҳоди аз ҳама фасодзада дар Тоҷикистон эълон гардидааст. радабандие ки ба қавли коршиносон баҳсбарангез аст ва мубориза бо фасодро танҳо дар доираи муаллиму пизишк маҳдуд мекунад. мушкили фасод ва фасодкорӣ дар соҳаи тандурустӣ 24 сентябри имсол дар як ҷаласае дар Душанбе баррасӣ шуда. аз як ширкатори ҷаласа гуфт, дар ин вохӯрӣ мақомоти оҷонсии зидди фасод аз ришвагириву порадиҳӣ дар бахши тандурустӣ сахт танқид карданд. ба қавли ҳамсӯҳбати мо интиқод асосӣ ин буд ки довталабони кор дар ниҳодҳои тандурустӣ пеш аз қабул ба кор ҷиддӣ имтиҳон намешавад ва роҳ ёфтани ашхоси тасодуфӣ ба қавли мақомоти оҷонсӣ омили аслии афзоиши фасод дар бахши тандурустӣ будааст. зимнан мақомоти оҷонсии зидди фасод мегӯянд дар 6 моҳи аввали имсол дар бахши тандурустӣ 66 ҷинояти коррупсионӣ ошкор шудааст ки нисбат ба дигар бахшҳо аз ҳама зиёд аст. се гунаи ниҳодҳои фасодзада дар Тоҷикистон имсол аз соҳаҳои тандурустӣ, идораи замин ва маориф иборат будааст. тақсимбандие ки доимо баҳсҳоро ба дунбол дорад ва мунтақидон мегӯянд оҷонсии зидди коррупсия фасодро бештар дар байни муаллиму табибон меҷӯяд ва ба қавли коршиносон беҳтар аст оҷонсии зидди фасод дар баробари дастгир кардани моҳичаҳо баъзан наҳангҳором боздошт кунанд. хуб бинандаи азиз, чанд хабаре буд ки ман дар даст доштам ва 10 дақиқа ман дар хидмати шумо будам.
бозам 3 соат пас ман бо хабарҳои тоза бо шумо дар тамос хоҳам буд дар ҳамин озодӣ видео ки канали махсуси радиои озодӣ аст ва пайваста барои шумо хабаргузоришҳои тозаро пешниҳод мекунад ва бо умеди ҳамкории шумо ва бо арзи сипос ба ҳар яки шумо азизон ки субҳи барвақти худро бо радиои озодӣ шурӯъ мекунед. Ман баъд аз 3 соат дигар бозам дар пахши мустақим